башо зимистонай ниҳол мешундем бо давом додестем. ҳамҷо омадем дидеси барф. ҳанам хилмадем ки аҷа сев дидем. Дар шохи сев боз мебинем сармо задаги ё не. Шо сабук омадан задам ба хотири барф ё ки не. иншоалло сармо задаги нестай. ба мазаш дагия ки не ки ҷинҷ дагия. ҷинҷ таш. бовар кунед бисёр бамаза. бачаҳои Москва хафагӣ кардан. бачаҳои се барои хотири шумо. ҳамаша мехӯрем барои хотири шумо.